салом дӯстон, дар ин видео мо шаҳр месозем ва пул кор мекунем. Силка барои скачат кардани барнома дар поёни видео мешавад. Ва ҳамхел мо дастраза реклама нишон додиста, рекламаро пропускат мекунем ва мегузарем ба тарзи пулкоркунӣ. Вайна дар ҷа шаҳрҳое ки дидеста ҳамаша ма сохтагим. Вақте шумо нав бозиро мегузаре, ягон шаҳр нишон наметаҳад. Ва инами зардое ки дидеста еш ба еш пайваст мекунем, раҳо мешавад. Ба ин раҳо танга кор мекунем ва бо воситаи танга шаҳрро ҳуй мекунем. Ва ҳозир дар баланси ман 9 сент ҳастай. ва дар ин ҷо боша метавонед реклама тамошо кунед, тарзи автоматӣ пулкоркунитона зиёд кунед. ва барое ки мо пулкор кунем, ина знаки коробка ҳамия зер мекунем ва реклама нишон метаҳад ва дар ин ҷа мо пулкор мекунем. Ва ин ҷа ваҷ яъне тамошо кардан. Ва мо рекламаро тамошо мекунем, реклама 30 сония меравад ва баъди реклама дар баланси мо пул мегузарад. Пул яъне ки танга мегузарад ва тангаро метавонем ба пул алиш кунем. ва ина рекламаи мо қариб ки тамом шудеса ва як крест пайдо шуд. Крестика зер мекунем ва маҳкам шуд ва дар ин ҷо 66 танга монда гузашта. ва инами шаҳрҳоро ма ҳамаша ҳуй кардагиам ва ҳамхел реклама тамошо мекунем. Ҷа ключ якта калид дорум, сета калид кишид метавонем мо шаҳри дигарро ҳуй кунем. Яхел шаҳрҳое ҳастанд ки якта, дута, сета то чорта калид дорад. Реклама тамошо мекунем, калид меояд, яхел вақт пул меояд. ва ина бо коробкача пайдо шуд, бо метавонем тамошо кунем ва пул кор кунем. Ва яхел вақте мешавад ки ҳатто пул намегузарад реклама. ва ина ин боло да зер мекунем ва дар ин ҷа визро ва зер мекунем ва ина дар баланси ман 9 сент ҳастай. ва агар шумо 35 сент кор кардед, шумо метавонед пултона дар ҳамин кашлокҳо бигиред, ина Payer ва дигар кашлокҳое ки дар ин ҷа ҳастанд. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.